салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони дуюми шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи яр як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. дар навори имрӯзаи на синои пасавкаи тайёр бародаро ира задем ира хидм задагиам и паталокшам синои пасавка ҳама ира хидм ремон кардагиам бародаро. ҳай сабаби камтарак як телефони дигара навор кардем барои качествои созиш ӯ телефона рӯзка вайрон шид, дигар тарзи коркардшам монда натавонистем бародаро. ва ҳамад узри зиёд иншаалло навораи оянда пасраса мекунем ки тарзи коркардшам бимонем хона хе паталок зем ҳамара кагнада қоидави ремон кардем ва боидаги ҳама сатфезе фақат уҷа аю галаген буровардагиамро сим бояд бигирам ба ира лента фебруаре ҷа лентаи сирхи дига бизанем. иҷои диван меояд ё хона вале ки ҷои диваниш полни тамом нест иҷад вале бо гил меояд гили трафаредни меояд вороли сахт накардам иншаалло бошам сахт кам навор мекунам пешкаши шумо мегардонам. дастгира фаромӯш намекунем бародаро, лайкҳоро мемонем, дар канал обуна мешавем. касе дар хе ремонтҳо маъқуле метавонед дар ватсапи мо бинависонед, нашоди нархнамо суҳбат мекунем ва совет ҳам метем барои ремон. паталка худм пределка камера абрзам уҷа барои диван аз синовой буровардем на фигуру дубар девола буровардаги галаген зарги истинои пасавкадам амихел ҳамаша галаген зем иҷаша галаген намондем ана галагеномон ина ҳама иншаалло ки беҳтарин омадагиай. ва фикротона дар комментария метавонем бинависонед бародаро. ҳамин видеои моро дар имо ватсап поделиться кунем беҳтарин мешавад. ҳама касея дастгирӣ мекунем бародаро. барои морам бо иншаалло мо ҳам пасраса мекунем барои ҳар як шуморо бо ягон навигарӣ ва видеои беҳтарин кунем пешкаши шумо бигардонем. хайр худованд нигаҳбон тамошобардаро то навораи ояндаи Сафархон ТВ ра.